салом алейкум бародаро бисёри шумо мепурсиде маз барои витилиго яке ама одамое ки пӯстшу сафед мешава барои ҳавоёй курс леченияшда д таблетка истифода мебаре як маз иншаалло ки сари вақт истифода баре бе эффекти хуб нишон метиҳад. бисёри одамо истифода бурдаган таҷриба шедагиян марҳамат кардем дар кор боша занг бизанед иншаалло ба ҳама шаҳрҳо доставка мекунем. ҳами ютуб медрой ҳар рӯз тӯли як ҳафта шидестай дар бораи Рафоати Ҷамшед ҳама аблошка сохта видео кардестиян ва дар ютуб бошад баромад кардестиян. Рафоати Ҷамшед гум шудай. Рафоати Ҷамшед шӯи нав кардай. Рафоати Ҷамшед Москва рафтай. Не, ҳамаш дурӯғай. Рафоати Ҷамшед дар ёвон гаштай. хуб, не, ту дурӯғ мегӯй. Рафоати Ҷамшед дар варзоб одиқ кардестай. Немегам бо Рафоати Ҷамшед шояд Дубай дай. Дубай гудбай. охи шуморо какай разница Рафоат дар гиҷояй. ҳамина чиза бигин. дига ягон кор надорен шумо. Рафоат иҷа шидай, Рафоат уҷа шидай. охи я Рафоат ча будай мон гиҷояда мегарда бичура. амура намемонем ба ҳолаш бигарда. хуб, дӯстони азиз, ҳами хабарҳое ки бар дурӯға мерасонен, ман намедонам дар ҳамон зеҳни шумо чиай. хабари дурӯғ ба яке расондан ин гуноҳи бениҳоят азиме аст. хуб, хабари дурӯғ касе ки мерасона ва ислоҳ намешава боз ҳам такрор карда мегарда, ира бидона ки пайрави ба чачакҳои шайтонай. яъне бо ҳамроҳӣ ба чачакҳои шайтон бозӣ мекуна. хуб, шумо дига ягон видео карданам ба фикрам намедонена? бояд ки як нафара ответӣ, бояд як нафара гум шудай бигӣ, мурдай бигӣ, просмотр бигирӣ. ҳамон просмотр, ҳамон подписчик чӣ рола бозӣ мекуна?